ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. пеш аз оғози навор ҳамаи шуморо бо фарорасии иди рамазон табрик мегӯем. бигзор ки ин иди бузург ба шумо ва ҳамаи наздиконатон хушиву хурсандӣ ора. бигзор ки аллоҳи меҳрубон рӯзаву намозҳои хондагӣ, корҳои хайре кардаи шуморо қабул гардона ва дар зиндагӣ, дар касбу корҳои шумо файзу баракат ато куна ва то рамазони дигар моҳу шуморо дар паноҳи худ нигаҳ дорад. иди рамазон ба кулли мусалмонони дунё муборак бошад. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. аллакай шаби 21 ба 22 апрел дар Гавайя, штатаи Амрико турнири Bellator 294 баргузор мегардад ки дар ин турнир варзигари машҳури тоҷик Шараф Давлатмуродов баромад мекунад. Шараф Давлатмуродов бо рекорди 18-4 дар октагон бо варзигари амрикои Энтони Адамс бо рекорди 9-3 вохоҳад хӯрд. муҳорибаи онҳо муҳорибаи сераунда буда дар вазни миёна мегузарад. бояд қайд кард ки барои Шараф ин дуюм муҳориба дар ташкилоти Bellator хоҳад шуд ва барои рақиби ӯ Энтони Адамс боша сеюм муҳориба дар ин ташкилот. ҳам Шараф ва ҳам Энтони дар охирон муҳорибаҳои худ дар ташкилоти Bellator шикаст хӯрда буданд ва акнун ҳар дуяшон ба ин муҳориба барои ғолиб шудан мебароянд. мо боша албатта ки ба ғалабаи Шараф Давлатмуродов боварӣ дорем ва ба ӯ ғалабаи дурахшон ва асос бе осеб орзумандем. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Бенил Дарюш гуфт ки UFC ба ӯ фаҳмонда доданд ки довталаби асосӣ барои камарбанд ва рақиби навбатии чемпион Ислам Махачев Дастин Порье шуда метавонад. ман аз роҳбарони UFC пурсидам ки чӣ мешавад агар ки Чарлз Оливера боз аз ин муҳориба даст кашад. агар ки ин кор боз рух диҳад, оё ман бо Ислам Махачев моҳи июл ҷангида метавонам ё не? онҳо дар ҷавоб гуфтанд ки Ислам Махачев бояд ки моҳи октябр дар Абудаби баромад кунад ва ҳамчунин онҳо ба ман фаҳмонда доданд ки довталаби рақами 1 барои камарбанд Дастин Порье аст, гуфтааст Дарюш. ва дӯстон, чӣ гуна ки аз суханҳои Дарюш фаҳмиден? агар ки муҳорибаи Бенил Дарюш ва Чарлз Оливера барҳам хӯрад ё ин ки онҳо то моҳи октябр ба муҳориба баромада натавонанд, пас рақиби навбатии Ислам Махачев Дастин Порье шуда метавонад. ва агар ки ҳамаи кор ҳамин гуна шавад, пас ин маънои онро дорад ки мо реванши Порье ва Геҷиро намебинем ва Дарюш боз бе муҳорибаи унвонӣ мемонад ва ман фикр мекунам ки ин ноҳурматии сахт нисбати Дарюш мешавад. Дастин Порье ҷангвари хуб аст, аммо ӯ аллакай 2 маротиба барои камарбанд ҷангидааст. а Бенил Дарюш боша ҳоло ягон маротиба барои камарбанд ҷангидагӣ нест. ба фикри худи шумо дӯстон, кадоме аз онҳо зиёдтар сазовори ин муҳориба аст? метавонед фикротонро нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. тобови ҷангори вазни вазини UFC Сергей Павлович оиди муҳорибаи дар пеш истодааш зидди Кёртис Блейдс фикрҳояшро баён кард. ин муҳорибаи хеле дурахшон мешавад, чунки ба октагон 2 ҷангваре мебароянд ки ҳар дуяшон ғолиб шудан мехоҳанд ва ягон таи аз мо нияти боғ доданро надорем. касе ки ин муҳорибаро тамошо мекунад гуфтаниям ки шуморо шови беҳтарин интизор аст. Кёртис Блейдс мегӯяд ки ман худро аз текдаунҳо ҳимоя карда наметавонам. дар вақти муҳориба ҳамаашро мебинем ки ӯ маро афтонда метавонад ё не. ҳамаи он чизҳое ки ӯ ба ман пешниҳод мекунад, ман барои ҳамаи он чизҳо тайёрам, гуфтааст Павлович. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Сергей Павлович бо рекорди 17-1 ва Кёртис Блейдс бо рекорди 17-3 аллакай шаби 23 апрел дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.